салом бинандагони гиромӣ. ин лаҳза шумо имкон доред тавассути барномаи иттилоотии криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ аз дастоварду натиҷаҳои фаъолияти кормандони милитсия вобаста ба ошкории ҷиноят ва дигар ҳуқуқвайронкуниҳо бархурдор гардед. дар студия бо шумо моҳрухсор таваллозода. муҳтавои барнома чунин аст. дарёфти ҷасад аз зери қум. шавҳар пас аз муноқиша ҳамсарашро буғӣ карда ба ҳалокат расонид. давҷа гӯш кардам, буромадам некардам, афридам, пеҳливатса кардам, либосома буровардам, буромадам дара қулф кардам. дуздони ҳарҷогард ки аз дохили воситаҳои нақлиёт маблағ ва дигар ашёҳои арзишнокро тасарруф мекарданд, ба даст афтоданд. дар ригар якчанд мошин задем, хонаҳои инами домоди шаҳри нав задем, скутер, компютер. ронандаи маст аъзои як оиларо пахш кард. ҳалокати падари хонадон дар ин садамаи нохуш. боздошти гумонбарони ҷинояти дуздӣ дар шаҳри панҷакент ва ноҳияи восеъ. гумонбарон тиловарӣ ва чорбуҳои сокинонро ба яғмо бурданд. шарҳин ва дигар хабару гузоришҳо дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. қасду нияти бад анҷомаш низ бад аст. як нафар сокини ноҳияи рӯдакӣ дар кӯчаи айнии пойтахт ҳамсари худро бо як бераҳмии махсус ба рисмон буғӣ карда ба ҳалокат расонидааст. ҷиноят дар заминаи рашк ва хусумату муноқишаи оилавӣ содир гардидааст. капитани милитсия эҳсон абдуллозода ин ҷинояти даҳшатнокро муфассал шарҳ медиҳад. омили асосии хушбахтии оилавӣ ин иззату эҳтиром ва ҳамдигарфаҳмӣ дар муҳити хонавода аст. акси чунин кирдор, яъне рашку хусумат ва нобасомонӣ дар оила метавонад дар баробари вайрон шудани муносибат боз ба рух додани ҳодисаҳои ғайричашмдошт боис шавад. ҷинояти одамкушие ки дар ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе ба қайд гирифта шудааст, воқеияти ин гуфтаҳоро инъикос мекунад. санаи 4 декабри соли равон тахминан соатҳои 11 шаҳрванд раҷабов шӯҳрат соли таваллудаш 1993 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи рӯдакӣ ҷамоати деҳоти султонобод деҳаи бӯстон дар кӯчаи айнии ноҳияи шоҳмансур бинои 61 ошёнияи 8 ки ба ҳайси сохтмончӣ фаъолият мекард бо ҳамсараш маҷидова марворӣ сайбуддиновна соли таваллудаш 1999 истиқоматкунандаи ноҳияи файзобод донишҷӯи курси якуми коллеҷи омӯзгорӣ дар заминаи рашк ва беэҳтиромӣ муноқиша намуда дар суроғаи зикршуда бо роҳи буғӣ кардан бо истифода аз ресмон номбурдаро ба ҳалокат расонидааст. гуфтум ки биё ба гузашта салавот қафои зиндагӣ мошаем чӣ кори кади накади майли ва гуфт ки масъалаи квартира чӣ шуд, квартира мегирӣ ё не? савол додак ман, квартира мегирӣ ё не? Гуфтум не. Гуфт агар не қафои маам нагард, қафои кӯдакам нагард, ана утама занг назан, нагу ки тоест вай чӣ кор мекунам намекунам. қапидумуш ки ғалати динам қади ҷи қидумуш дар замин. сипас гумонбар шуда бо мақсади пинҳон кардаи ҷасад дар рӯи ҷисми беҷони маҷидова марворӣ қум ки барои сохтмон оварда шуда буд рехта ҷасадро пинҳон мекунад. давҷа гӯш кардам, буромадам некардам, афридам, пеҳливатса кардам, либосома буровардам, буромадам дара қулф кардам. аз рӯи нишондоди раҷабов шӯҳрат ӯ ва ҳамсараш соли 2019 оила барпо намуда соҳиби як фарзанди ноболиғ мебошанд. давоми зиндагии якҷояшон муносибати ҳамсараш бо ӯ вайрон шуда миёни онҳо пайваста муноқишаҳо мешудааст. новобаста аз он ки гумонбаршаванда баъди содир кардани ҷинояти махсусан вазнин ва фурӯ нишондани қаҳру ғазаби худ аз кирдори содиркардааш пушаймон шуда тариқи телефони боварии вазири корҳои дохилӣ оиди ҷинояти содиркардааш хабар дода ба таври худ иқрорӣ ба милитсия ҳозир шудааст, вале ин наметавонад ӯро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намояд. зеро раҷабов шӯҳрат дар баробари аз ҳаёт маҳрум намудани як нафар ҳамзамон фарзанди ноболиғи худро аз меҳри модарӣ маҳрум кардааст. бо оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби мақомоти прокуратураи ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе тафтиши қазияи мазкур ба роҳ монда шуда гумонбаршаванда раҷабов шӯҳрат дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. дар ноҳияи кушонёни вилояти хатлон аз ҷониби кормандони милитсия як ҳолати содир кардани ҷинояти одамрабоӣ ошкор карда шуд. содиркунандаи ҷиноят ба ҳайси меҳмон аз шаҳри Турсунзода ба ноҳияи Кушонён омада фарзанди хурдсоли соҳибхонаро рабуда ба шаҳри Турсунзода бурдааст. шарҳи ҷиноят дар гузориши ҳамкорон намуд.
آدم را با یکی از جنایت‌های وزنین به حیات و سلامتی انسان خطرناک بوده. متاسفانه در جامعه ما هستند نفرانی که دست به این جنایت‌های ضد حقوقی میزنند. به شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه کوشانیان، ساکنی جماعت دهاتی بوستان قلعه ناحیه مذکور رحیمه و فیروزه با عریضه مراجعت نمود که یک نفر زن که اسمش را مسلمه گفته و ساکنی شهری ترسونزاده می باشد، پسری خردسالش رستم زاده شاهین 2.5 ساله را دزدیده است. از جانب کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه کوشانیان با سازمان دادن گروه فوری و جستجویی در یک مدتی کوتاه گمانبر این جنایت سنگین بازداشت گردید. معین کرده شد که سنه 5 دکبر سال روان مسلمه پولاد سال تولدش 2000 ساکنی شهر ترسونزاده پیش با ماده 244 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان صادر شده است به نزدیک خانه رستم و فیضی گل آمده از سرپناه نداشتنش در نیمه شب با مقصد شب را روز کردن خواهش می نماید که او را در خانهاش راه دهد. رستم و فیضی گل به حرفهای مسلمه پولاد باور نموده او را در منزل استقامتیش برای شب گذرانی راه می دهد. روزی دیگر گمانبر جنایت مسلمه پولاد از نبودن صاحب خانه استفاده نموده طفلی خردسالی او را بوده به شهر ترسونزاده به منزل استقامتیش می برد. سنه 7 دکبر تقریبا ساعت 15 یا 15:30 دقیقه از نبودن صاحب خانه استفاده بوده. یعنی مادرش به جمع رفته بود با همراه دو کودک خودیش که با بینگیش رو در خانه قفل کرده و کودک خودیش رو گرفته از اینجا رفتن با همراه جزدان لباس. نسبت مسلمه پولاد در پروکراتور ناحیه کوشانیان پرونده جنایتی با ماده 130 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز کرده شده. تفتیشات ادامه دارد. پیوسته از جانب کارمندان وزارت کارهای داخلی در دانشگاه و دانشکده‌ها، مؤسسه‌های تعلیمی و با اهل جماعتچگی جهت پیشگیری از جنایتکاری و دیگر کردارهای نامطلوب وخوری و کارهای فرماندهی دایر می‌گردد. متأسفانه با وجود چنین کارهای پروفیلاکتیکی از بی‌مسئولیتی بعضی والدان نورسان دست به جنایت می‌زنند. در شهر پنجکین یک نفر نابالغ 17 ساله برای صادر نمودن جنایت دزدی بازداشت گردید. اکبر شریفی عاید کردارهای ضد قانونی این نورس گزارش آماده کرده است. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри панҷакент назорат аз болои шахсони пешсудшуда аз ҷониби нозирони минтақавии милитсия имкон дод баъди 2 рӯзи содиршавии дуздӣ аз манзили истиқоматӣ гумонбари ҷиноят дар ҳолати аввалини такрори каҷрафторӣ боздошт шавад. навраси 17-сола улуғбек суатов истиқоматкунандаи ҷамоати деҳотии халифа ҳасани шаҳри панҷакент ки пайҳам барои қаллобиву дуздӣ давоми солҳои 2019, 2020 ва 2021 се маротиба суд шудааст, одати бадро такрор ва дар ҳолати рецидив хонаи истиқоматиеро аз деҳаи кабудсанги ҷамоати деҳотии халифа ҳасан ҳадафи дуздӣ қарор дода ороишоти тиллоиву нуқрагин, 2 адад телефони мобилӣ ва планшетро тасарруф намудааст ки зарари расондашуда 30300 сомониро ташкил медиҳад. Нуқраи тилловори бо гӯшвори тиллогини буд, чалаи тиллогини буд, дар дохилаш буд. Ман гирифтам. Инҷа дар дохили инҷа компютер буд, айпад буд, телефон буд, батареяки қувватдиҳанда буд, капелкаи донаш дар дохилаш тангадор буд. Ман чизои соати дастини мардона буд. Ман он чизои гирифтам. ҷинояти мазкур санаи 2 декабр содир шудааст. гумонбаршуда тавассути девор ворди манзили истиқоматӣ гашта ашёҳоеро ба яғмо бурдааст ки имконияти пул кардани он осон аст. навраси чапдаст ҳамчун пешсудшуда дар қайди профилактикии нозири минтақавии милитсия меистод. назорати ошкоро ва ғайриошкоро аз болои рафтори ӯ маълумотеро дастрас намуд ки ба кушодани ҷинояти ғайри возеҳу ноаён мусоидат намуд. бо ошкор гардидани дуздӣ милитсия қисме аз далелҳои шайъиро аз гумонбаршуда рӯёнид. ба ҳамин монанд 2 нафар сокини вилояти хатлон ки пеш маҳбасӣ гардида ва мебоист роҳи дурусти зиндагиро интихоб мекард, баръакс боз даст ба ҷинояткорӣ заданд. ин навбат гумонбаршудагон дар ҳудуди ноҳияи восеъ аз чарогоҳҳо ва манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон чорваҳои калон ва майдаро тасарруф карда ба шаҳрвандон зарарҳои гуногуни иқтисодӣ расонидаанд. гузориши Бонафша Боронова дар ин хусус омода гардидааст.
дар натиҷаи бурдани корҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шӯъбачаи кофтукови ҷиноятии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи восе якчанд ҳолатҳои дуздӣ ошкор гардид. Шарипов Ҳабибулло Маҳмадуллоевич, ки қаблан 4 маротиба бо моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст, пас аз ин ба худ хулосаи даркорӣ набароварда, боз даст ба содир намудани ҷинояти дуздӣ задааст. Чунончи ӯ санаи 6 ба 7 октябри соли 2021 қисмати шабона бо ҳамроҳии ҳаммаслакаш Ашуров Раҳим Сангимуродович, соли таваллудаш 1990, сокини ноҳияи Мирсаид Алии Ҳамадонӣ, ки пеш бо моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст, бо маслиҳати пешакӣ аз фурсати муносиб истифода бурда, ғайриқонунӣ тариқи ниҳонӣ аз заминҳои хоҷагии ноҳияи Восе, деҳаи Худоёр Раҷабов, пансар ҳайвони калони шохдорро, ки ба шаҳрванд Давлатов Сироҷ тааллуқ дорад, тасарруф намуда, аз ҷои ҳодиса ғайб мезананд, ки дар натиҷа ба шаҳрванд Давлатов Сироҷ ҷамъ ба маблағи 28 000 сомонӣ зарари ҷиддӣ расонидаанд. Боз ӯ такроран санаи 25 октябри соли 2021 шабона бо маслиҳати пешакӣ ҳамроҳи ҳаммаслакаш Ашуров Раҳим тариқи ниҳонӣ вориди манзили истиқоматии шаҳрванд Раҷабов Саёбид Сайвалиевич, ки сокини ноҳияи Восе, деҳаи Анористон шуда, аз дохили оғилхона 2 сар ҳайвони майдаи шохдорро тасарруф намуда, аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. Дар натиҷа бо ин кирдорашон ба шаҳрванд ҷамъ ба маблағи 2400 сомонӣ зарари ҷиддӣ расониданд. Бо ҳамин мазмун бо маслиҳати пешакӣ ҳамроҳи ҳаммаслакаш Ашуров Раҳим Сангимуродович аз манзили истиқоматии шаҳрванд Убайдов Беҳрӯзҷон 2 сар ҳайвони калони шохдорро, ки ҷамъ ба маблағи 14 000 сомонӣ зарар расониданд. Боз ба ҳамин монанд бо маслиҳати пешакӣ ҳамроҳи ҳаммаслакаш Ашуров Раҳим Сангимуродович аз манзили истиқоматии шаҳрванд Муродов Маҳмад Нозим 3 сар ҳайвони калони шохдор, ки ҷамъ ба маблағи 28 000 сомонӣ. Боз ба ҳамин монанд ба маслиҳати пешакӣ ҳамроҳи ҳаммаслакаш Ашуров Раҳим аз манзили истиқоматии шаҳрванд Ҳусайнов Наҷмуддин 6 сар ҳайвони калони шохдор, ки ҷамъ ба маблағи 44 000 сомонӣ. Боз ба ҳамин мазмун бо маслиҳати пешакӣ ҳамроҳи ҳаммаслакаш Ашуров Раҳим аз манзили истиқоматии Розиқова Гулрухсор Сафаровна 1 сар ҳайвони калони шохдорро тасарруф намуда, аз ҷои ҳодиса ғайб мезананд, ки бо ин кирдорашон ба шаҳрванд Розиқова Гулрухсор ҷамъ ба маблағи 6 000 сомонӣ зарар расониданд. ҷамъи зарари расонидаи Шарипов Ҳабибулло Маҳмадуллоевич бо ҳаммаслакаш Ашуров Раҳим Сангимуродович ба шаҳрвандон 122 400 сомониро ташкил мекунад. нисбати гумонбаршудагон Шарипов Ҳабибулло Маҳмадуллоевич ва Ашуров Раҳим Сангимуродович бо аломатҳои ҷиноятӣ дар моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишот дар ин самт идома дорад. татбиқи ҷазо барои нафарони ҷинояткор пешасама бо мақсади ислоҳи гумонбари ҷиноят аст, вале нафароне ки ба ҷинояткорӣ одат кардаанд, оқибати кирдори хешро наандешида ҷиноят барои ин гуна шахсон ҳамчун як амали муқаррарӣ гардидааст. 2 нафар сокини ноҳияи шаҳри Нав, ки қаблан барои содир кардани ҷиноятҳои дуздӣ адои ҷазо намудаанд, инабад бо як нафар ҳаммаслаки худ барои содир кардани ҳамин кирдор аз ҷониби кормандони милитсия дастгир гардиданд. кормандони мақомати корҳои дохилӣ дар ноҳияи шаҳри Нав дар натиҷаи фаъолияти натиҷабахши оперативӣ ҳаракатҳои иттифоқи сегонаи дуздони ҳарҷугадро бепарда сохтанд, ки аз ноҳияи шаҳри Нав ба шаҳру ноҳияҳои кишвар рафта ба дуздӣ аз дохили нақлиёт ва аз манзилҳои истиқоматӣ машғул буданд. гумонбарони ҷиноят Назаров Комрон соли таваллудаш 2001 истиқоматкунандаи деҳаи Қаҳрамони ноҳияи шаҳри Нав ва 2 нафар ноболиғ истиқоматкунандагони кӯчаи Хуҷандӣ ва маҳаллаи Балхаки ноҳияи мазкур, ки ҳарду пештар гузаштаи ҷиноятӣ доранд, дастгир шуданд. мақомоти милитсия айни ҳол 70 лаҳзаи ҷинояти дуздиро ба ин гурӯҳи ҷиноятпеша нисбат медиҳад, ки дар ҳудуди шаҳрҳои Душанбе, Турсунзода ва ноҳияи шаҳри Нав содир шуданд. усули дуздиҳо шикастани тирезаи нақлиёт ва аз дохили он дарёфту тасарруфи пули нағд ва дигар ашёҳои қиматнок аст. мавриди зикр аст, ки нафарони ҷиноятпеша аз манзилҳои истиқоматии сокинони ноҳияи шаҳри Нав компютер, маблағ ва дигар ашёи рӯзгордорӣ, ҳамзамон як адад дучархаи барқӣ ё худ скутери як нафар сокини ноҳияро низ тасарруф намуданд. яъне ба шаҳри Турсунзода рафта чанд адад мошинҳоро тирезаашро шикаста аз даруни он пулро мегирифтем бо ҳамроҳии рафиқонам. пулое ки гирифтедам пулои диздагитона бо ҳамроҳи рафиқонатон чӣ кор мекардед? мо ҳамроҳи рафиқонам пулро тақсим мекардем. Дар ригар якчанд мошин задем,
дар шаҳри нав дар душанбе ҳаҷи ва якад хонаҳои инами домоди шаҳри нав задем скутер компютер дигар чизо дузидем акам. ёдрас менамоем ки ҳамаи ҷиноятҳо шабона сурат гирифта аз аввалҳои моҳи октябр то ин ҷониб содир шуданд. боздошти гумонбаршудаҳо барои идома наёфтани кирдори ба ҷомеа хавфнок аз ҷониби онҳо мусоидаткунанда бошад ҳам мақомоти милитсия аз шаҳрвандон даъват ба амал меорад ки дар ҳифзи моликияти шахсӣ бепарво набошанд ва ҳатман аз чораҳои бехатарию муҳофизатӣ кор гиранд. дар натиҷаи доир намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ мо кормандони шӯъбачаи кофтукови ҷиноятӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи шаҳри нав тавонистем ба каҷрафтории ин нафарони ҷиноятпеша хотима гузошта онҳоро дастгир намоем. вобаста ба ин қазия тибқи талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии tojikiston паррандаи ҷиноятӣ оғоз гарда боздоштшудагон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. идомаи барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. ба саросемагӣ роҳ додан, риоя накардани аломатҳои дар роҳ буда ва ё дар ҳолати мастӣ идора кардани воситаи нақлиёт метавонад ба садамаи фоҷиабор анҷомад ва чунин садамаи нохуш ки аз хунукназарии ронанда ба вуқӯъ меояд барои як ё якчанд оила мусибати гаронро эҷод менамояд. мутаассифона чунин як далел санаи 7 декабри соли равон дар кӯчаи борбади шаҳри душанбе ба қайд гирифта шуд. ронандаи автомашинаи тамғаи Mercedes Benz аломати қайди давлатиаш 1414 NN07 Нуралӣ Ғафуров соли таваллудаш 1988 сокини шаҳри Душанбе ки дар ҳолати сархушӣ қарор дошт аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада аввал ба деворчаи канори роҳ бармехӯрад ва баъдан бо қисми қафои автомашина шаҳрвандон Абдухолиқов Ҷамшед ҳамсар ва ду кӯдаки ноболиғашро ки дар канори роҳ меистоданд пахш мекунад. дар натиҷа ҷабрида Абдухолиқов Ҷамшед дар беморхона ба ҳалокат расида, ҳамсар ва ду нафар фарзандони ноболиғаш ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштанд. инчунин 12 декабри соли равон ронандаи автомашинаи тамғаи Mercedes Benz рақами қайди давлатиаш 6179 RS02 Маҳмаднозир Аюбов соли таваллудаш 1993 сокини ноҳияи Хуросон ҳангоми ба қафо ҳаракат кардан аз беэҳтиётӣ сокини 42-солаи шаҳри Душанберо зер мекунад ки дар натиҷа ҷабрида ҷароҳати сахти ҷисмонӣ бардошта ҳангоми ба беморхона интиқол додан дар роҳ мефавтад. аз рӯи ин қазияҳо таҳқиқот идома дорад. кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе тӯли 2 ҳафта мешавад ки дар пойтахт чорабиниҳои мақсаднок доир менамоянд. дар ин муддат чанд тан аз ронандагони воситаҳои нақлиёти гаронарзиш бо шишаҳои сиёҳу хиrakardашудаи ғайриқонунӣ боздошт гардиданд. ҳамзамон дар ин рейдҳо баъзе аз ронандагон бо нӯшидани машруботи спиртӣ сари чамбарак нишаставу воситаи нақлиётро идора мекарданд ки онҳо низ боздошт ва ба ҷавобгарӣ ҷалб карда шуданд. шарҳи васеъи ин чорабинии мақсаднок дар гузориши навбатӣ. бо мақсади танзими бо низоми ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар кӯчаву роҳҳои ҳудуди пойтахт милитсияи шаҳри Душанбе мунтазам аз роҳу усулҳои нави корбарӣ истифода намуда ҳамзамон таҷрибаи нави кориро роҳандозӣ кардааст. дар ҳамин асос аз рӯи таҷрибаи нави корӣ дар раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе 8 гурӯҳи мобилӣ ба ҳар 4 ноҳияҳои пойтахт 2 гурӯҳӣ аз ҳисоби кормандони бозрасӣ, самтҳои оперативию тафтишотӣ, таҳқиқу ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва криминалистика таъсис дода шуда. нафари масъул аз ҳисоби сардорони шӯъбаҳои дастгоҳи марказии раёсат вобаста карда шуданд. гурӯҳҳои мобилӣ ки дар доираи таҷрибаи нав роҳандозӣ карда шуд дар ду баҳс баҳри ошкору муайян ва бартараф намудани қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракати роҳ аз қабили беиҷозатнома идора намудани автомашина бо шишаҳои сиёҳу хира ва пурра рӯйпӯш намудани оинаи пеши автомашина ба истилои ҷавонон напавал, таваққуф намудан дар қатори дуюму сеюми роҳ ва бемаврид гузоштани автомашинаҳои шахсӣ дар дохили истгоҳҳои воситаҳои нақлиёти мусофиркашони ҷамъиятӣ ва ошкорнамоии дигар қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат ба кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе сафарбар карда шуданд. аз рӯи таҷрибаи нави корӣ давоми 15 рӯзи баргузории чорабинии мақсаднок аз ҷониби гурӯҳҳои мобилии милитсияи пойтахт дар умум 885 қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракати роҳ ошкору муайян ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд. аз ҷумла 63 ҳолати идора намудани воситаи нақлиёт бе иҷозатномаи сиёҳшиша ва ба таври ғайриқонунӣ яглох рӯйпӯш намудани оинаи пеши автомашина напавал, 649 ҳолати таваққуфи нодуруст дар дохили истгоҳи нақлиёти мусофиркашон ва қатори дуюму сеюми роҳи мошингард, 15 ҳолати бе рақами қайди
давлатӣ ва бо рақамҳои бегуна идора намуданд. 19 ҳолати итоат накардан ба талаботи чароғаки роҳнамо ва ба вуҷуд овардани ҳолати садамавӣ. 139 адад дигар қоидавайронкуниҳо ба қайд гирифта шуда тибқи муқаррароти қонунгузорӣ ронандагони қоидавайронкун ба ҷавобгарӣ ҷалб карда шуданд. қобили зикр аст ки бо тартиби нав нахуст аз ҷониби гурӯҳҳои мобилӣ ки ба таври махфӣ ва ғайриошкоро фаъолият мебаранд ҳолати қоидавайронкунӣ расму ба навор гирифта шудааст. сипас дар ҷои қоидавайронкунӣ нисбати ронанда тибқи талаботи моддаҳои дахлдори кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протокол бо замимаи расми ронанда тартиб дода мешавад. натиҷаи ҳаррӯзаи амалиёти гурӯҳҳои мобилӣ аз ҷониби ситоди махсус ҷамъбаст карда шуда бо дарҷи ному насаби ронанда, намуди қоидавайронкунӣ, тамғаи автомашина ва расми ронанда дар сомонаи расмии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе www.dushanbepolice.tg гузошта мешавад. чуноне натиҷаи баргузории амалиёти гурӯҳҳои мобилӣ нишон дод дар аксар маврид маҳз соҳибмулкони автомашинаҳои гаронарзиши хориҷӣ ба қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ махсусан бе иҷозатномаи 36 идора намудани воситаи нақлиёт ва ғайриқонунӣ яглух сиёҳ намудани қисми оинаи пеши автомашина наповал даст зада бо ин роҳ ба қавли бартарии худро нисбат ба дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ нишон доданӣ мешаванд ки маҳз чунин афрод аз ҷониби гурӯҳҳои мобилии милитсияи шаҳри Душанбе мавриди санҷишу чораҷӯӣ ҳамаҷониба қарор дода шуданд. дар натиҷа ҳамаи он 63 автомашинаҳое ки барои бе иҷозатномаи 36 ва яглух бо плёнкаи сиёҳ рӯйпӯш намудани қисми оинаи пеши автомашина ошкор карда шуданд ба майдончаҳои ҷаримавии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дастрас карда шуда ҳолати қоидавайронкунӣ пурра бартараф ва ронандагони ҳар кадом автомашинаҳо бо маблағи 7500 сомонӣ дар умум ба маблағи 472500 сомонӣ ҷаримабандӣ карда шуданд. аз ҷумла ронандаи автомашинаи тамғаи Range Rover рақами қайди давлатиаш 1000 WP01 Нуралиев Нуриддин Асомиддинович, ронандаи автомашинаи тамғаи Lexus 570 аломати қайди давлатиаш 570 ZC01 Хоҷаев Далер Фарухович, ронандаи автомашинаи тамғаи Lexus 570 рақами қайди давлатиаш 0101 AU01 Асоев Мутеулло Саидуллоевич, ронандаи автомашинаи тамғаи Lexus 350 рақами қайди давлатиаш 7000 AZ01 Алаев Манучер Абдураҳимович, ронандаи автомашинаи тамғаи Lexus RX 400 рақами қайди давлатиаш 44 DT01 Саидов Саидмурод Ибодуллоевич, ронандаи автомашинаи тамғаи BMW рақами қайди давлатиаш 010 WO01 Рашидов Зоҳир Толибҷонович, ронандаи автомашинаи тамғаи Ягуар рақами қайди давлатиаш 111 PP01 Идиев Парвиз Ҳусайнович, ронандаи автомашинаи тамғаи Toyota Camry рақами қайди давлатиаш 11 ZL01 Ниёзов Абдулло Абдукаримович, ронандаи автомашинаи тамғаи Toyota Prado рақами қайди давлатиаш 20 ET01 Боев Акобир Алиевич, ронандаи автомашинаи тамғаи Шкода рақами қайди давлатиаш 077 FF01 Сафаров Таҳмураз Тимурович ва ба ин монанд 54 ҳолати дигар ба қайд гирифта шудааст. яглух рӯйпӯш намудани оинаи пеши воситаи нақлиёт ки имрӯзҳо дар байни гурӯҳи ҷавонон ба таври мӯд шудааст амали қатъиян ғайриқонунӣ буда дидашавандагии ронандаро махсусан дар вақти шабона ва рӯзҳои боронӣ маҳдуд намуда ба бехатарии ҳаракат дар роҳ таҳдидҳо эҷод менамояд. ҳамзамон дар рафти амалиёт садҳо ҳолати дигар намуд қоидавайронкуниҳои дағал ба монанди таваққуф дар дохили истгоҳи нақлиёти ҷамъиятӣ ва қатори дуюми ҳаракати роҳ, идораи воситаи нақлиёт бо рақамҳои қайди давлатӣ бегона ва бе рақами қайди давлатӣ, насби таҷҳизоти махсуси овозӣ ошкор карда шуданд. илова бар ин дар давраи амалиёт аз ҷониби гурӯҳҳои мобилӣ як ҳолати идора намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати мадҳушӣ дар намуди истеъмоли таблетка экстазӣ аз ҷониби ронандаи автомашинаи тамғаи Range Rover рақами қайди давлатиаш 4593 SS01 Убайдуллоев Ҷаҳонгир Алихонович ошкору нисбаташ парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуд. вобаста ба ин бори дигар раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе аз кулли ронандагони воситаҳои нақлиёти шахсӣ, хизматии корхонаву муассисаҳо ва ҷамъиятҳои мусофиркашонӣ эҳтиромона хоҳиш менамояд ки қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ба таври ҳатмӣ риоя намуда бо амалу рафтори нописандунаи худ боиси костагии ҳусни пойтахт ва ба вуҷуд омадани танбашавии сунъии роҳҳои автомобилгарди пойтахт нагарданд. риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ барои ҳама сарфи назар аз вазифаву ниҳод ҳатмӣ буда дар сурати вайроннамоӣ ҷавобгарӣ интизор аст. рафтору муносибати боадабона, тарбияи дуруст дар оила, соҳибмаърифатӣ ва эҳтироми калонсолон дар ҷомеа нишонаи фозилию бузургӣ ва бохирадии шахс ба ҳисоб рафта, бояд барои соҳиб гардидан ба ин гуна хислатҳо талошу кӯшиш намуд. дар анҷоми намоиш ба шумо хушрӯзию сарбаландӣ ва саодати рӯзгорро таманно менамоем.